ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ман, давраи беҳтарини кор дар ширкати Атоми оғоз шуд. Яъне ки даврае ки шуморо наставнико вақте ки регистратсия мекунанд ҳатман ёрдам мекунанд, одам ёфта метиҳанд, кора хусрӯ мефаҳмонанд. Имина нами группа да духтарако рақамои мо мондагия бинависе оиди кори Атоми. Мо худмон шуморо обучениҳои ҳар ҳафта 3 боря мегзаронем, кора мефаҳмонем, тайёртон мекунем. Шумо ягон сум расход намекунед, харид намекунед сразу. Кае фордактон да 6 бо харид мекунед, лекин шумо обучение бепул мегзаред. ҳозир барои ягон бизнес кушодан, дузанда шудан, кондитер шудан одамо мераванд пул метиҳанд, омӯзиш мехаранд. ҳамин омӯзише ки бизнеса мо шумода бепул ёд метиҳем духтарако. рақамои рӯи экранда бинависе. ин кори Атомияи духтарако, расходи зиёд надорад, дахотша худтон нағза как медонед. 3 моҳа ойлики ма дар рӯи экранай духтарако. агар хоҳем ки дар давоми 4-5 моҳ зиёдтар мегирем, шумо да вақт мо мисол дурӯғ намегем, шумо ҳамихе дахода буроед, марҳамат рӯи экран да бинависе рақамои будагида. ана духтарако, занҳои хонашин, шумо вообще берун намебироед, дар дурини хона ҳама корро ай телефон мекунед. ман медонам ки телефон қатъи шумо инстаграм тамошо мекунед, ютуб тамошо мекунед, вақтона расход мекунед. ана вақтона барои анами кор агар расход кунед, ҳар рӯз 1 соат саҳар, 1 соат бега, дар муддати 6 моҳ шумо ойлики калонда мебироед. дар муддати 1.5 моҳ шумо ойлики якумда мебироед. и гарантияш қатъия ба ӯ хотире ки бо расход надора. ҳар моҳа харид нест, каталог алиш намешава, лични балотон ҳеҷ вақт намесӯза. анами рақамода бинависе, бо ма пирра оиди кор шумода мефаҳм. я бори дига салом духтарако. ин рӯз бояд видеои давоми чӣ мебаромадак. абой дар треза, лекин видеои дига баромадеста. нигоҳ кунеса, ҳар даромадам як комментария навистай, чӯ шумо қад ҷангарае навистай. ман намедонам, шумо одамое ки қатъи ман шиносан, ай наздик медонам, характери маро медонам. ман беҳад одами вазбинам, ҷангара нестам. ҳам дар зиндагӣ, ҳам дар кор, умуман дар ҳама ҷода шиносо комментария бинависед чӣ хелия характери ман. лекин шумо агар ҳамун чоркунҷаи меъёре ки одоб, ахлоқ, ҳамун чӣ да медроя, ҳамчӣ мегӯянд муросо кардан, гап задан, ҳамура ки бигзаре, ман ҳамун меъёр мегзарам, марам ҳамун хати каштагӣ мебирам, мерам. какой привет, такой ответ мешава. ана барои ҳамин мо қаҷангара нестам. неки ҳолате мешава ки ба дараҷае ки асаби одам вайрон мешава, уже ҷамъ карда намешава. баъд маҷбури якта видеоклип бигӯӣ, чтоб дар дигарош дар бигӯӣ, деволо фаҳмам. дӯстои азиз, ин ҳама хела намешава по-другому никак. майра уже чанд бор аҳамият додагем да. мисол чӣ ҳолато мешава да, просто я одаме ки на структураи маҳай, на ман мешносамаш, на ман медонамаш. мисол кори ман чия, оли динанги проблема Атоми. кори ман ҳамея ки ту биё ай ҷои ман барай, точкаи ман чиста бигӣ бар. хай ту агар мара попросид кунӣ, уважать карда хушрӯ одам барин ки апа метонӣ ҳамин чизи мара такси дароӣ кунӣ, ман мекунам. ман дар қим неста. не ки агар ту бигӯ ки ҳамин чизи мара ҳам такси дароӣ кӯ бигӯй, чӯ ман барои ту мегирифтам мекардам ин кора. ба меге ки ҷанг, ма ҷанг накардам. вақати баён ма просто фаҳмондам ки одоби гапзаниро ёд гиред. ай шумо ҳеч ка қарздор нест ки мисол ҳама кор шапартоя кори шуморо кунад. барои ҳамин лучше як бор ман ҳам хали мегумшон, чем 4-5 ношиносе ки ман вообще намешиносам, чо ай ҷои ман нестан, одами ман нестан. мисол ягон бор қадима гап назадиян, ман одами спонсор ма ёрдам мекунам, леки одаме ки қадид хусрӯ гап занад, хали тон қати не. мисол мо дастгири якдигарем да, линияи мо ҳам набоша, мо дар группамон дар бавитшон мекунем, линияи мо ҳам набоша, мо доставкашон надорем, ёрдамшон кардестем, леки хали тон қати гап занад. албатта ки ман ҳамин тон қати гап мезанам. ки духтаро мегӯянд ки омадем набудӣ, мегӯям кай омадӣ, соат 5 гузашт ё ки 5, ҳамахеда мо бисёр вақто соати 4 ҳастем. мисол вақте ки мо мерем ба мебиёя, ба менависанд ки мо омадем набудем, ин чӣ хеле корай. кори шумо интернетия да ман вобаста неста.
шуфоратона хай биёен бошем гирем барем бортона ё ки ман намедонам бо чӣ хай умуман дар бораи хай набора усул мемонем дар ширкати тозонам ҳам хела ҳам чизои мара бигиро ким ки мебия ай сари раҳ мегира майли хай омад занг зане мегӯм одам занг мезана кани одамтон дара мекушоем мебурӣ да пеш сиёма истодага аба ча сиёма дар куҷоя ҷои мо дар куҷоя ки медаво меравад ҳами гармии 59 градуса то сиёмара боритра бара кор интернети ай доставкаша мо мисол бозам барои шумо осон кардагем не ки ба он маъное не ки ранги латаи полшвак тап карда болои мо бигзаре биравем шумо ки ҳам хали гап мезанем мо ҳам хали гап мезанем вай рӯзам баҳс шида буд дар тозон я занон янамуд аввал хай хушрӯ пурсидаста буд ки кимчи ма майли спонсортона пурсе бо чимчи ма майли спокойно раз наезжат карда гап задестайда маҷбур мешӣ ки бурой трам гапта бугӯша ба мешавад ҷангу ҷанҷол барои ҳамин шумо занои хонашӣ дар баробари кори интернетӣ одоби муоширатам омӯзем не ки лекин духтарако одоби муоширата зиёдаш ёд гирифтагиянд ва уже тони разговоршон дигашдагида як зина уже болоштагиянд барои чи занг мезананд масалан вақт дорен гап занен ё ки менависанд вақтона нагирифтестам ини халира уже ёд гирифтестиям ами да ваёи мо ҷанг ҷанҷолои мо ба фоида будай мисол ма бовар дорам ки уже таъсирш расидагия барои ки духтарако уже вақти бо гап мезананд бисёр вақт ҳам хали мегӯянд вақтона нагирифтестем вақт доре агар малол набоша ҳам чизи мара роӣ мекунӣ не хеле и пешравӣ и плюса а так ма ҷангарау қан нест вале ҷангарагии мар шумо надиде ӯ занаке ки ма бировардам уже ҳама ва ҳамун рамкаи одобу одамгарира биро гузашта рафта буд ҳамун занаке ки ида отчат авлоду аҷдода ҳақорат кард конечно бояд дунё бидонам хали одама любой одаме ки уже шахсияти падару модару дигар мераса ӯра ма мебирорум вале ма чанд кас дигара вале набировардагиам чанда чорта ҳаштои дигар ки хичона чимчи мегиранд мисол да телефон ҷанг ҷанҷол мекунанд недавна гуфтум ҷанг шид қариб дар группа миллатпарастӣ шидагда дар группае ки хеле чизи ҷувахт набуд нест хулоса ситуатсия ҳамахе буд ки занак саҳар қатъ биромад доду вой кард гуфт ки шумо дар мобайнтон адолат нест шумо душанбегиёро ёрдам мекунед шумо инаи минтақара нигоҳ намекунед оно одами уҷара нигоҳ намекунед як намегум куҷора гуфт намехали ҳамхали шумо фақат душанбегиёда ёрдам мекунед ма гуфтум ки ягон бор мо дар группаҳомон байни якдигар тақсим накардагем одамора шумо бар ин одамо гуфтум ҷангу ҷанҷола бармехезонанд таи ҷаву ҷамо ҳамамон тоҷикоем мо ягон вақт ҷудоӣ намеандозем байни якдигар гуфтум ва мисол ҳамин ту бар ин одамо гуфтум метавонанд ки ҷамъията вайрон кунанд дукаса ҷанг андозанд мисол як армию як клубию як бадахшонию намедонам ҳисорию дигара дар мобайни группа нисбати якдигараш бадбинӣ пайдо шававу якдигараша мисол чӣ кунанд уже бе ҳечи бад бинам ба хотире ки як одам мебураям хеле гап мегӯяд албатта ма маҷбур мешам ҷанг кунам ма ӯ занака ҳамқа ҷанг кунам онқа дод задам ки группаи тозонда буд бовар мекунед як 5-6 одаме ки набояд кор медиромад ай тарсш биромада рафта гуфта ки вай иқа ҷангарае мо меравем ман гуфтум монем бираванд лекин ай аввал бифаҳманд ки хеле чиз дар мо роҳ наметиҳем хеле гап нест дар мо ки ту иҷагӣ вай уҷагӣ уш уҷагӣ дар группаи ма душанбегӣ нест бовар мекунед ҳама ай россия меоянд ҳаминҷа кор мекунанд ҳамин корҳои интернетӣ бисёр заное ки дар россиян ҳамован қатъи ҳодисаи дигаре ки бо ҳамин ҳафтада буд дар ёдтон аст туй рафтум ва ман редко қати ҳамсоё ягон идгардакда мерам ва ягон туе ки одамои мешиносои ҳамиси боша туй рафтум пеш мада як занак шитагӣ буд рӯпармон як занаки дигар ман уже аҳамият додум 3-4 маракада занаки пешору мисол фақат хеле мега як минтақаша намегум короче ина шумо одамотон сини вай дар туй рақс мекунанд ита мекунанд ута мекунанд короче мардуми шумо ҳамитариам бечора мегам мардуми мо ҳамаш хеле нест ҳар ҷо ҳар хеле не типа шумо итариен шумо утариен дар мобайни ҷамъият ман ҳайрон мешам и хеле мумкин нест дар мобайни ҷамъият масалан бигӯи ту узбек и тоҷик вай ғармӣ вай кӯби якдигара ҷудо кардан ва занак дар нидоб нашидест ба ман гуфтум чӣ ба шуморо фақат ҳамхалӣ мегӯянд ман мебудам айтани ҳамун занак чӣ ба фақат гуфтум шуморо ҳамитари мегӯянд хай ба шӯқӣ гуфтум чӣ ба шуморо гуфтум фақат ҳамин маъракаҳои ҳамитари мегӯянд намедонам мега не ҳам пасзанӣ небуд типа
мардуми шумо ихе мекунанд, мардуми шумо типа нодидово, мардуми шумо ана карочи серпир нест, ҳамхеле гарчанде ки мардуме ки уаюҷад чунки ана хеле проблемаҳои намешиданида. ана барои ҳамин ман ба мехезим ҷанг мекунам. ана группада барои ҳамин ман ҷанг кардам. ина одамои атоми қатиам ҳамин раз бор шуд ки ҳурмат эҳтиром нест, приказной тон қати гап мезананд. ана группадаи комментария скорее всего ай группа омадагия барое ки додувои мора ва ё ҳамунҷа фаҳмиданд. ма гуфтум ма роҳ наметем ки дар группае ки мо сохтагия якдигартона ҷудо кунед. аммо хеле гап нест, мо ҳамамон тоҷикем. ҷангу ҷанҷол ами мелоч сар мешавад ки ту ҷагӣ ма ҷагӣ, ту хелӣ ма хелӣ. барои мин духтараку ҳамун чирта гуфтӣ ва я бигзаред ҳамун хати одоби муошират ё ки ягон чизе ки якдигар одамда сахт мерасад мо ҳам мегзарем, мо ҳам оҳанӣ нестем. ҳо барои ми агар ҳамин хеле рафтор шумода ҷангара боша, ҳо ма ҷангараем. давайте медальти омада барои ҷангарагӣ. ҳамин хе дӯстои азиз ҳамира мехостум бигӯм ки дар ҳолате ки шумо қати мо хеле гап мезанем, мо ҳам адамо хеле раст шумо ки ҷангара қати ҷангарагӣ гап занем, ма ҳам ҳамун хе шумо ки хушрӯ гап занем, ма салом алейкум хуш омадед. шумо ки ягон тони безеб гап занем, марам ҳамун тони шумо, ма ҳам чени шумо метавонам гап зада. барои мин якдигара ҳурмат кардан дар кор. холоса духтарако ин видеоям хеле буд просто суҳбатӣ буд, ба хотире ки какой привет такой ответ. чхеле қадима гап занем, ма ҳам гап мезанам. ана видеои ирӯза камтара кӯтоҳае, то камқа мехостум ки якдигартона ҳурмат кунед, одоби муоширата ёд гиред, вақти якдигартона нагиред. ай ҳама чизи қиматтарин дар дунё вақтае, сарфш накунед барои корои беҳуда. ки ура шумо дигар ягон сумқати харида наметавонед. чизи қиматтарини рӯи дунё ҳамеша дар хотир дошта бошед ки вақтае. ана дӯстои азиз ҳаматонда хайр мегӯм. то видеои оянда, видеои абой ламинат бегаҳ мебурояд, ираҳоҷи тамошо кунед, фикротона бинависед дар бораи ҷангараи хосият.